базмороти ҷей тақдим мекунад. маркази продюсери Elus Production тақдим мекунад. ситамгар ишқи ҷонсӯзад маро афкор кард, дарду доғи ғуссаҳо бар дӯши ҷонам бор кард. як назора меҳрубонӣ хостам аз дидаат, хаҷари мишгони ту ҷисми маро хуншор кард. ситамгар ишқи ҷонсӯзад маро афкор кард, дарду доғи ғуссаҳо бар дӯши ҷонам бор кард. як назора меҳрубонӣ хостам аз дидаат, хаҷари мишгони ту ҷисми маро хуншор кард. лабонат ҳарфи ширине талаб кардам ба меҳр, ҳарфи ширинат диламро шиққи бемор кард. навҷавониро ба поят хирмани гул сохтам, хандаи гулҳои рӯят хирманамро хор кард. эй ситамгар худ бигӯ бо чӣ забон суҳбат кунам, ҳарчи гуфтам пеши ту лали лабат бекор кард. эй ситамгар ишқи ҷонсӯзад маро афкор кард, дарду доғи ғуссаҳо бар дӯши ҷонам бор кард. як назора меҳрубонӣ хостам аз дидаат, хаҷари мишгони ту ҷисми маро хуншор кард. достони лайлу маҷнун сурудам дар ҳад, оҳ гуфти қиссаи садсоларо бедор кард. эй ситамгар худ бигӯ бо чӣ забон суҳбат кунам, ҳарчи гуфтам пеши ту лали лабат бекор кард. эй ситамгар ишқи ҷонсӯзад маро